Салом алейкум, бародарон ва хоҳарони азиз. Ҳама каса хуш омадед ба канали Олмонии Сода. Имрӯз мехостам нисбати тасрифи сифат дар аккузатив ба шумо каме маълумот диҳам. Оиди тасрифи сифат дар дарсҳои гузашта ба шумо маълумот дода будем. Инак дар ин дарс оиди тасрифи сифат дар аккузатив хоҳем суҳбат кард. Тасрифи сифат дар аккузатив аз тасрифи сифат дар номинатив он қадар фарқияти зиёд надорад. Танҳо дар ҷинси мардона бо тарзи хосса тасриф мешавад ва ҷинсҳои занона, миёна ва шакли ҷамъ бошад бетағйир мемонанд. Инак сифат дар аккузатив, яъне дар ҷинси мардона, ҳама вақт бо ҳамроҳ шудани пасванди н тасриф мешавад, новобаста аз он бо артикли муайянӣ, номуайянӣ, ҷонишинҳои ишоратӣ ё соҳибӣ ё ин ки беартикл. Дар ҳама ҳолат ҳам сифат ва ҳам артикли ҷонишинҳои ҷинси мардона пасванди н мегиранд. Инак менигарем ба таблица. Бо артикли муайянӣ, яъне артикли муайянии мардонамон ден ва сифатам пасванди н мегирад, зеро дерман ҷинси мардона аст. Бо артикли номуайянӣ нигоҳ мекунем. Артикли номуайянӣ низ инчунин агар ҷинсаш мардона бошад дар аккузатив бандаки н мегирад, сифат низ бандаки н мегирад. Бо ҷонишинҳои ишоратӣ агар нигоҳ кунем, ҷинси мардона дерман, инчунин ҷонишини ишоратӣ бандаки н гирифт, сифат низ н гирифт. Яъне бо ҷонишинҳои соҳибӣ низ чунин мешавад. Яъне агар исми мо ҷинси мардона бошад, майнен, дайнен, зайнен, ирен гуфта ҳамаи онҳо бандаки н мегирад, сифат низ инчунин бандаки н мегирад. Бо ҷонишини инкорӣ, яъне кайнен, шӯнен, дар ин ҳолат низ ҳам сифат ва ҳам ҷонишин дар ҷинси мардона пасванди н мегиранд. Яъне беартикл низ инчунин, яъне ҷинси мардона сифат пасванди н мегирад. Мисол: Ich kaufe einen schwarzen Wagen. Ман як мошини сиёҳ мехарам. Яъне Wagen ҷинси мардона аст, аз ин лиҳоз einen шуд ва schwarzen шуд. Ich liebe den hübschen Studenten. Ман донишҷӯи зеборо дӯст медорам. Яъне der Student аз ин лиҳоз дар аккузатив иваз мешавад ба den ва hübschi мо низ пасванди n мегирад. Markus schreibt neuen Text. Маркус тексти нав менависад, яъне матни нав менависад. Дар ин ҳолат низ сифати мо, яъне бандаки n гирифт. Deutschland hat keinen schlechten Präsidenten. нигоҳ мекунем der Präsident инкор кардем, яъне Олмон президенти бад надорад. яъне президент ки ҷинси мардона аст, аз ин лиҳоз инкор карданам keinen пасванди n гирифт, сифат низ пасванди n гирифт. Anna heiratet diesen jungen Mann. Anna ин марди ҷавонро, яъне ба ин марди ҷавон издивоҷ мекунад. яъне diesen ҷонишини ишоратӣ аз сабабе ки ман мардона аст, киро яъне киро мегирад? Diesen jungen Mann дар аккузатив омадааст. Fritz klaut meinen roten Kuli. Fritz ручкаи сурхи манро медузад. яъне Fritz амалро нисбати кули карда истодааст. яъне meinen roten Kuli, der Kuli ки аст. инчунин пешояндҳои махсусе ҳастанд ки ба аккузатив тааллуқ доранд. насиб оиди онҳо дар дарсҳои баъдина хоҳем ҳарф зад. хонаободу тансиҳат бошед. чус.